ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночини хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои ман шумо метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp экраномада рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира чӣ рӯй кардан қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб асаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлов, шаҳри Турсунзода, ноҳияи Хӯросон, ноҳияи Фархор, ноҳияи шаҳри Тӯзбачор, ноҳияи мақсад ки Рӯдакӣ гуфтем, хоб территорияи шаҳри Бухтар аст бачо, территорияи Турсунзода ва дигар тарафҳо аст ки нархҳои арзон қабул кардем ва пешкашто мекунем. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 126 сомону 20 дирҳам. Дӯстони обшим 126 сомони 1000 рубл. Дӯстони азиз, пешаи навор раста кардан хоҳиш ки лайкҳо разани хеле мо дар навор набудем, лайкҳо разани навора полисаж кунем ва мегзарем ба навори имрӯза маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. Дӯстон, хонаи дошуна астае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. Дӯстон, дар мақсад ки маҳаллаи Қаҳрамон гуфтага астае соҳибшом. Дӯстони аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Қаҳрамон. 1 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае ки бо калидори ошхонаву баняву кухняву ремонтҳои замин. Дӯстони азиз, хонача мақсад ки беҳтарин шароит дорад. Дӯстони азиз, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ астае, катешаи беҳтарин. Нархша мегӯяд дӯстони азиз, ҳамагӣ 600 000 сомонӣ астае, боз мақсад ки муомила савдо доштае. Ҳамагӣ 1 сотиқ замин ҳавличаи майдак дорад дӯстони азиз ва 3 дар дигар хона. Нархша мегӯяд 600 000 сомон, бо мақсад ки муомила доштае. Дӯстони азиз, ҳар рақамҳошро кор мекунад, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастишон, шахсоне ки мехаридам маромад занг занем. Ва касоне ки хона, замин, квартира дорем, барои реклама кардан рӯй кунем, мо реклама дорем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram. Дӯстони азиз, реклама маромад рӯй кунем. Мегзарем ба дим аппарати собунбурорӣ. Дӯстони азиз, аппарати собунбурорӣ астае ки срочная фурӯшия, яъне ки станок ки аппарати собун мебуровардагӣ астае. Дӯстон, ҳамира чун нав аи Тошкент мегӯяд бо нархи 16 000 сомон мегӯяд харида овардагӣ астае. ҳозир мегӯяд срочна сумма кораем, нархша мегӯяд арзон мемонад. Дӯстони азиз, ҳамагӣ мегӯяд як бор мегӯяд ҳамин кор кардагӣ астае, барои папроид фақат кор кардагӣ астае. Мегӯяд тамом дигаи аппарат мегӯяд пачка. Дӯстон, яъне ки станоки собунбурорӣ пачка мегӯяд срочна фурӯшия. Дӯстони азиз, ба дуфаза мақсад ки дар 1 соат мегӯяд 200 то 300 донара мегӯяд собун мебурад. Агар ки сефазаш кинӣ, то 400 донара мегӯяд мақсад ки мебурад собун. Дӯстони азиз, аппарат мегӯяд аппарати пачка аи Тошкент мегӯяд овардагӣ астем. Ҳамаш мегӯяд комплект ҳастае. ҳозир мегӯяд нархша 12 000 мегӯяд, бо мақсад ки муомила савдо мегӯяд мекунем, яъне ки 12 000 сомон бо арзон мекунам. ин қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Дӯстони азиз, яъне ки московск мешавад. 12 000 сомон бо мақсад муомила дорад. ҳад рақамҳошро кор мекунад, рақамҳои поёнгинашда WhatsApp дорад. Дӯстони азиз, агар ягон материалам бошад, бо материали сечархоӣ, на мураввие ки ба омхари материалам алиш мешавад. Дӯстони азиз, яъне ки ба материали сечарха алиш мешавад ва суммаки 12 000 сомон бо муомила савдо. Дӯстони азиз, аппарати собунбурорӣ. Маромад занг занед, маълумоти аниқ ва пурраша худтон гирем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ астае, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар назди идораи суд гуфтагӣ астае соҳибшом. Дӯстони азиз, 4.5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ астае ки бо калидори ошхонаву баняву кухню гирдаш маҳкам, чойлоби ангур ва якчанд намуд дарахтона дорад. Дӯстони азиз, акр ремонти хона дӯстони азиз миёна астае, мақсад ремонтҳои хеле ҳозиразамон нестае. Дӯстони азиз, ҳаммом, ошхона ва оби канала мегӯяд дар пеши хона ҳастае. ҳавлира мегӯяд дӯстони азиз, об овардагӣ астае. Дӯстони азиз, ва ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. нархша мегӯяд ки 385 000 мегӯем, бо муомила савдои хуб мегӯяд мекунем. ҷуфт ҷои нағз обод. Дӯстони азиз, ҳай хонарам сӯзае. 385 бо арзандаи нарх. Дӯстони азиз, метавонед ки бо рафта аз пеш бида ва савдо карда харидорӣ кунем. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шон маромад занг занем. ва як чизро гуфтанам, дӯстони азиз, касоне ки дар навори мо тамошо кардесем,
кадом ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед дар комментарие нависед ки аз куҷо ба шумо даркорастем. мо дар видеои оинда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. хоҳиш лайкҳо разед навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷомати Карими Исмоил, деҳаи Истиқлол. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагия дӯстони азиз ки хонаҳо хай навсохтанд. хоб дӯстони азиз якта ҳаммом дорад. ҳоҷатхона дӯстони азиз гидаш маҳкам аст. ҳамагӣ нархаш мегӯяд 250 000 сомон аст. бо муомила савдо дорад. дӯстони азиз ҷомати Карим Исмоил, деҳаи Истиқлол. ҳаҷми замин 4 сотиқ, як ҳаммом. хай дӯстони азиз ранг буру ба фикрам корош кардаги нест, бухтон мекунен. хай бора маълумотро пурсед. нархаш 250 000 сомон аст. бо муомила савдо доштаем. дар поёни видео аст рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон мараман занг занем. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника компания, дӯстони азиз мо дар сомонаи Рахштеҷе ва дӯстони азиз дигар сомонаҳомон дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram реклама мекунем, ромад роӣ кунем. мегзарем ба панҷум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. кадом ҷамъат районшо нагуфтем, бо хай занг зада мепурсем. дӯстони азиз 8 сотиқ замин аст, якта хонача кардаги аст, бо чоҳи оба чизи дигам дорад. дӯстони азиз бо метавонед маълумотҳои пурраша гиред. нархаш мегӯяд 55 000 сомонӣ. дӯстони азиз боз муомила доштаем. дар ноҳияи Хӯросон ака дурундай тароқарофи қишлоқошдай мақсад кадом деҳашдай. нархаш 55 000 сомон аст, як дар хонача ва дӯстони азиз 8 сотиқи дига замин доштаем. рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирен. срочно мегӯяд, маълумотош мегӯяд, тариқи телефон марамат занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дӯстони азиз дар маҳаллаи Заринкӯҳ гуфтагӣ аст. соҳибшон 6 сотиқ замин масоҳат дорад. як дар хона, ду дар хона дӯстони азиз ҳамин хел коробкай. хоб гирду ванашда ҳарҷо дӯстони азиз мақсад ки одамо зиндагӣ кардестиян. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 85 000 сомонӣ аст. боз муомила савдо дӯстони азиз доштаем. дӯстони азиз шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринкӯҳ. хоб як хонаи калон бо калидорш ва такхона дӯстони азиз дошта бо 6 сотиқи дига замин. 85 даш мегӯяд, бо мақсад ки муомила доштаем. рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотҳои пурра шахтон гиред. хоҳиш ки лайкҳо разед, навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи ҳафтум. духонагия квартира аст ки дар шашуmu шона қарор дорад. 52 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонӣ дӯстони азиз кардагӣ аст. хона дар шашуmu шона дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 465 000 сомон аст. бо мақсад ки муомила савдо доштаем. дӯстони азиз ошхона, баня ҳамаш адели дӯстони азиз, ремонтҳои бениҳоят мақсад хуб. фақат медоред зиндагӣ мекунед. мақсад дӯстони азиз доми нав аст. 465 000 сомон аст. муомила мекунем мегӯяд. ин рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехаред мараман занг занед, маълумоти пурраи аниша аз рақамҳо пурра гиред. мегзарем ба ҳаштум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар маҳаллаи Офтоб Рӯя дӯстони азиз, яъне ки ҷамъияти деҳоти Офтоб Рӯя, шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки временка, фундамент ва якчанд мақсад ки маҳсулотҳои сохтмониш оварда мондаги аст. хеле қуму шебен ва дигар чиз дӯстони азиз. нархаш 50 000 сомон аст. боз қатиқчон гап мезанем. шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Офтоб Рӯя, 50 000 сомон бо қатиқчон сумша гап мезанем. рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехарен ё ки мақсад ягон маълумот хоҳем гирифтам, ина марамат занг занем. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, чизе ки ба реклама кардан бошад, дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дод роҳӣ кунед, реклама мекунем. хоҳиш ки лайкҳо разанед ва навори моро дар афиқото силкаша подписаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, назди пости Корвон гуфтагӣ аст дӯстони азиз. соҳибшон шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди пости поёни Корвон ҷойгир аст.
дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад, 51 квадрати метре. боб сфеди таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термин дӯстони азиз дорад. ҳоҷатхона дӯстони азиз, ванна, кухни ҳамаш ҳастае. ремонтҳои беҳтарин замонавӣ. нархи квартира 410 000 сомон аст. бу муомила савдои хуб дӯстони азиз дорад. барои конкретна харидорро дӯстони азиз бу мегӯяд арзон мешавад. дар шаҳри Душанбе, мақсад ки назди Корвон. рақамҳо шумодаги аст. шахсоне ки мехарем, мақсад ки занг зани дӯстони азиз, хоҳиш ки навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. боз як ҳавлии фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Алмусӣ. 8 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстон, якта мақсад ки временка ва дӯстони азиз қарори замин мегӯяд ҳамаш ҳастае. дӯстони азиз алишам мешава мегӯяд ба мошинкати. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 85 000 сомонӣ аст. боз муомила савдо дӯстони азиз доштае. хуб, акн маълумотош хеле дӯстони азиз кам аст. мақсад шахсоне ки мехарем, занг занем, маълумотои пурра дӯстони аз худшон гирем, срочно маромад тамос гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғон Тепа, дар 14 микрорайон рӯпарӯи Кохи Лотӣ. дӯстони азиз, сехонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, дар доми 5 ошона, дар доми 5 ошона, дар якумаш қарор дорад. 67 квадрати метре. бо таъмири замонави дӯстони азиз таъмин ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, инчунин такхона мега дӯстони азиз дорад. мақсад ки дар якум ошона ҳастае, дорои ду такхона мега соҳибшон. сехонага дар якум ошона, 67 квадрати метре, доми 5 ошона. нархи квартира 593 000 сомон аст. боз муомила дорад. ремонтшам хай зур назура на безеба сӯза дӯстони азиз. 593 000 сомон муомилаи хуб дошта дар шаҳри Бохта дӯстони азиз, доми 5 ошона. рақамҳои соҳибшон дар поёни видео мондаги аст. занг занем, маълумотои пурра ба ҳамин ниша аз худашон гирем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар дӯстони азиз пеши Баҳор донишгоҳ. сехонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад, 58 квадрати метре. боб сфеди таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термин дӯстони азиз дорад. бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. документош мегӯяд 100% аст. об барқ мегӯяд бе мушкилӣ ҳаста дӯстони азиз. евроремонт кардагӣ аст. ремонтош зур. нархи квартира ҳамагӣ 480 000 сомонӣ аст. бо муомила савдои хуб дорад. рақамҳои дастишон мондаги аст. шахсоне ки мехарем, маромад занг занем, маълумотои пурраша хитон гирем. дӯстони азиз, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартираҳои фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 ватсап моса рӯйкунем, реклама фурӯшда мегзорем. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди авлигӣ ҳастае дӯстон, срочнаи бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, кадом маҳалла ҷамоатча нагуфтиян хитон занг зада мепурсем. 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки як дар хона кардагӣ аст, дар тирезаҳо часпондагӣ аст. дӯстони азиз, боз хомӯш шебину бо семенблокам овардагӣ доштиям. дӯстони азиз, даруни хона калона 6 ба 4 мега соҳибшон, дар тирезаҳо часпондагӣ аст. нархаш 115 000 сомон. бо дӯстони азиз 12 сотиқ дига замин аст, бо ҷои хонакиния дорад. 115 000 сомон нархи хона аст, бо муомила савдои хуб доштае. дӯстони азиз, ин рақамҳошо мондагӣ аст. маромад занг занем, маълумотша гирем. дӯстони азиз, кухни баняш мега дар бараш мега дорад соҳибшон, яки сурата нестае. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбон намои шумо.